Ассалому алейкум бардорои азиз, ҳама каса созен хубен, саломатиётон хубай, вақтотон хушай, ҳама хеш тавор тинҷай. Имрӯз бардорои азиз 9 феврали соли 2024 ва 1000 рубли русӣ баробар ба 119 сомону 50 дирам. 1000 рубл 119 сомону 50 дирам шидагиай. Дар имрӯза видео iPhone 15 Pro Max астай, 4 та дискабалони фурӯшӣ рӯй кардагиан, мошини Toyota Axio астай, хонуҳои заминакӣ астай дар шаҳри Бохтар, шаҳри Ваҳдат, ноҳияи Ёвон, квартирои аз он астай дар шаҳри Ваҳдат, шаҳри Бохтар, яъне ки Қурғани Пешина. Қызиқи видео ҳамие ки як хонаи заминияи 70000 сомониш мега. гӯш кеси шеринар, як хонаи заминияи 70000 сомониш мега. Бардорои ғарибон, шумо метавонед ки як хонаи заминиро 583000 рубл да бихарен. хулоса бардорои азиз, ин видео зури бадай хоҳиш мекунам видеоро то охириша тамошо кунен. як дона лайки бепала барои меҳнатҳои мо биҷиқен. ана ки меҳрему сӯста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ана бобиҷон, ила бай. мошиноро дидед? ها دیدم. Ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия. Дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирд атрофаст ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. بچه. ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр даромада дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирд атроф ва умуман ноҳия, умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. نه گرانتیا. бале, هی نویر حکای باباش شما فهمیدین. این رقمای تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید. شما هم زنگ بزنین، در خانه‌تان چای تلخ خورده استراحت کنین، بار خودش میومده. ана аки мегзарем ба 1 миллиони имрӯза. аввал лайк ҳабиҷиқ шеринар ба тамошо ку ба зури бад мешава. мошини фурӯшии Toyota Axio соли баромадаш 2010, сӯзишвориш бензин, мотораш 1.5 литра, коробкаш механика, ҳуҷҷатош ана 3 моҳи дига ҳуҷҷат доштаи балонош навай, хадавоиш тупча. соҳибаш бардорои азиз дар Москва будай мошин маҳкам кардагӣ ховай. вагоне бардорои азиз ай душанбе ай тай навес гирифтагианша 2 моҳ ҳайш кардагиай тамом бардорои азиз. мақсад фаҳмидену хия 2 моҳ мақсад ҳайш кардагия мошинози хона да ховай, соҳибаш Москва да будай. бардорои азиз расходаш мега дар 10 литр бензин 140-150 километр мегаштай. хулоса бардорои азиз, фаҳмидем ки чӣ хел мошини камрасход будай. мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар, нарша гуфта ки 90000 сомонӣ бугӯ. 90000 сомон. бисёри бардоро дар Россиян гуфтан ки ҳамин пули урусишан бимон, мо айса лайк бимонем. бардорои азиз, ба пули урусӣ 750000 рубл мешидай. ина лайка биҷиқенаки. аёдон биромад бугум ки як чойник лимончоя дар пештон бигирем. бардорои азиз, мисли ҳарвақта. дӯстони азиз, як хонаи беҳтарина барои шуморо гап мезанам. ана соҳибхона барои моро видео карда рӯӣ кардагия, гуфта ки якай савдотиҷая рекламаи фасонаш ки барои он бардорои азиз ҳозир ман маълумотша гап мезанам, шумо лимончоя як фард гирифта мегирен. дӯстони азиз, ин хонаи фасони хушӯи десен қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дачаҳои тангаӣ. гӯш кесен бардорои азиз, хона дар шаҳри Ваҳдат, дачаҳои тангаӣ. ай дарвозаи ромид 3 километр дурай. 6 сотиқ заминаи 3 дархона кардагӣ, як мансар болош дадора. ремонти ҳамин бардорои азиз 3 дархона ремонташ замонавӣ ба дараҷаи олишай. бо бардорои азиз, беғарзи 3 дархона бо 2 хонаи времянкаи дигарам дора. мисол бо занг зада маълумоти бештара ба телефон мегирен. масъалаи оусвич бардорои азиз бепарво, оусвич пастаяни ҳастай, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%ай. гирди хона маҳкам кардагиай, дарвоза часпондагӣ, ошхона, баня, ҳоҷатхона, дегдонхона доштаи. дӯстони азиз, соҳибхона гуфта ки хона ба чизи чораш фурӯхта мешавад. гӯш кардем бардорои азиз, хона ба чизи чораш фурӯхта мешидай. ана нархи хонара 325000 сомонӣ гуфтак бугӯ. 325000 сомон. касе харидор бошем бардорои азиз, занг бизанем бигӯен ки номероро ай канали савдотиҷа, яъне ки ай канали бачаи очкидор гирифтам, шумо да бо арзон мекуна. ба пули русӣ ҳисоб китобаш кардем 2 миллион 708000 рубл мешидай. номерои телефонаш номерои Россияшай, даи рақамҳо ватсапам дора.
бардрои азиз, агар шумо мошин, трактор, телечка, замин, хона, квартира дошта бошен, дар WhatsApp мо роӣ кунем. Бардрои азиз, мо дар видеои оянда рекламаи зуруш мекунем. бачаи ачкидора гӯш кардесен охи чӣ хел гап мезана. бачаи ачкидор дар YouTube яктаҳай. номи каналаш Савдо ТЖ. зинда бошене. Кабзайна iPhone 15 камера ки нападон iPhone 15 на пачкай на нападон телефон састан зурай нападон бук наушник зараник чхол сузанак ҳама чиро нападон напад азоро до сатсам доставкаш бекурай нападон на вай кал пашка тяпас сон кадина наиш бу зурай наиш бу 1800 сомаиш 1800 сомаиш 15 Pro Max аиш камераш ам аса сузай наиш 1800 сомаиш 1200 сом копия дуксай барои воймай барои паказу хоҳай бахсайна чӣ хедайна нем тарияна сурат севгазаги хеми хапи се камера барои воймай на интернета кам тарсистане ки судай на падун бахулка доставкаш бифула падун тамошо кун алиш болуш тун ай пеш гамезан кадна шаҳри шанбе шаҳри вада занг мезани алиш дай пеш гамезан на падун марҳамат ихтаракои салон красати лайк абзане Савдо ТЖ навора давом метавад. Дӯстони азиз, лайк биҷиқен ки ҳамаи хона бачаҳои Қирғанда бизана. Бо диққат гӯш кунед. Хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа, кӯчаи Партадил, поёни вокзал. гӯш кесем бардури азиз. шаҳри Бохтар, кӯчаи Партадил, поёни вокзал. 5 сотиқ заминай 3 дархона ба як калидорш кардагӣ, кухни баня дар дарун шай. Ремонти хонаҳо миёнае бардури азиз. Овсвеч мега ҳастаю мегзарониш тамом. Масъалаи овсвеч хати бардури азиз бепарво бошен. ҳамсоё овсвеч доранд. мақсад худат вақти хонара харди овсвеча мегзаронӣ. ана ҳуҷҷатоша хичон мекунанд метаван гирди хона ба сменблок маҳкам кардагӣ, дарвоза часпондагиай, мактаб, магазин, масҷид, медпункт наздик бидай. бардури азиз, айраи калон 700 метр дарунай. нархи хонара 235 000 сомонӣ гуфтак бугӯ. 235 000 сомон ба пули русӣ 1 958 000 рубл мешидай. номерош ватсапам дора. дар канали Савдо ТЖ бисёри бародаро чизҳошонро мефурӯшанд. ман да занг мезананд, ака мега гап надорам, каналда беҳтарин канале. ман мисол хона мафурӯхтам, мошин мафурӯхтам. як бародар ина 4 та дискабалони фурӯшӣ рӯй кард. ман ози маълумот ча гап мезанам, гӯш кунед. 4 та дискабалони фурӯшӣ комплектай беувай састаяниш на панавай бардури азиз. размерш 15ай. ту метавонӣ ки бигири любой мошинда бизаниш. бардури азиз, ҳамин ана 4 дискабалон мақсад комплект беу қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархиш 3500 сомон. касе харидор бошен бо муомила дора. чандам лайк ҳаҷиқиди ростша дар комментария бинавис. бардури азиз, мегзарем ба эълони навбатӣ. ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар, яъне ки номи пешинаш Қурғонтепа, рӯ парои Лоҳутӣ. дом 9 этаҷа дӯстони азиз. доми 9 этаҷа, 4 хонага квартира дар 5 этаҷ қарор дорад. ремонташ евроремонт кардагӣ. бардури азиз, ремонти замонавӣ кардагиай. масъалаи овсвеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%. квартира ба ҳама чиза чораш фурӯхта мешавад. чизош бардури азиз, мақсад ҳамин чизе ки дар навор мебинед, ҳамаи чизош навай ба ҳама чиза чораш фурӯхта мешидай. бардури азиз, нархша гуфта ки 480 000 сомонӣ бугӯ. бардури азиз, як бор дига мисол такрор мекунам. 4 хонага 5 этаҷ, нархиш 480 000 сомон. квартира дар шаҳри Бохтар, яъне ки Қурғонтепа. маълумоти бештар бардури азиз занг зада аз соҳибхона мегирем. лайка биза шоҳписар тоза шава мағзи сар. мегзарем ба як квартираи беҳтарин. гӯш кунен. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, пеши балница. гӯш кесен бардури азиз, мардуми Ваҳдат ҳастен ҳаминҷа комментарияда ку бинависен. бардури азиз, квартира дар шаҳри Ваҳдат, пеши балница. дом 6 этаҷа. духонага квартира дар 6 этаҷ қарор дорад, 45 квадратни метрай. ремонташ люкс замонавӣ.
кастом брукта бардуи азиз мепӯшӣ, мерай бозор пули урусиро майда мекунӣ ва анами квартираи беҳтарина мехарӣ. Масъалаи Аусвич мега ҳастай, мактаб, садик, магазин, больница, бозор наздик бадай. И квартира дешем бардуи азиз рӯпаруи мактаби Терешко вадай. Соҳибхонада срочни пул дар корай бардуи азиз. Ҳамин соҳибхонада срочни пул дар корай, сум дар корай. Нарша гуфта ки 220,000 сомонӣ бугӯ. бовар ки пул мешид, ҳози худо мехаридимаш да. агар ӯ чойники лимончое тамом нашида боша, мо ҳам як бакал дорем дар дастмон, битони бирез лимончоя. Шеринар, зинда бошӣ Шеринар, камкам чақчақ мекунам. Бардуи азиз, хонаи дешен қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, кӯчаи Ваҳдат Д. ноҳияи Ёвон, кӯчаи Ваҳдат Д. 9 сотиқ заминаи д дар хона кардагӣ, ремонтон гуфтагӣ бардуи азиз, хеле ки дар навор дидесен, ана нарша гуфтагие ки 70,000 сомонӣ бугӯ. Таргават мекуна, яъне ки арзон мекуна. 70,000 сомон ба пули урусӣ 583,000 рубл мешидай. бовар ки хеле нарх дар ами канали Савдотиҷи мебиненда бардуи азиз, занг зада ҳози бихаринаш. Комментарияи бародара гӯш кунен. Нависае ки Савдотиҷи қандота тоқа бизан, ту метавонӣ Шеринари. Ягон кас чини ту наворҳои зур надора. Ҳамаи каналҳоро тамошо кардам, хонаҳои қиматан. Канали ту дига ҳай. 1000 лайк барои ту мега мезеба. 1000 лайк ту да мезеба мега. зинда бошӣ яка. На самом деле бардуи азиз, ҳами Савдотиҷи, ҳами канали Савдотиҷи фақат хонаҳои арзон мемона. фақат хонаҳои арзон модароӣ мекунанд. барои ҳам бардуи азиз, илтимос ҳаст шумо фақат як дона лайк, як комментария фасон ва касе мисол мефораш ки видеоҳои мара якмин шида тамошо куна, канал да подписатсия раҷиқиден, зангулачара бологӣ дамонен, видеои ма шумо да мерава бардуи азиз. лайка бизан, то ки дигарро тамошо кунанд. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.